Ассаламу алайкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Инсон дар баробари марг. Инсон аз марг мегурезад ва чун бемор шавад, аз тарси он ки мабодои бимирад, дарҳол худро муолиҷа мекунад. ҷое ки эҳсос мекунад бӯи марг меояд, он ҷо по намегузорад, вале марг аз роҳи дигар ворид мешавад. ҳар қадар доно бошӣ, марг аз ту боҳуштар аст. ҳар қадар саркаш ва пулдор бошӣ, марг корашро мекунад. ӯ ҳаргиз дари хонаеро ба нияти иҷозат гирифтан намезанад. ҳеҷ монеа ва девори садди роҳи ӯ намешавад ва пора ҳам қабул намекунад. як сониyaам бар ту иҷозат нахоҳад дод. раҳм ба хурду бузург намекунад. ришва ҳам қабул намекунад. супориш ва амри касеро намепазирад. ҷуз Аллоҳ ҷалла ҷалалуҳу лаззатҳоро аз байн мебарад ва амали инсонро қатъ мекунад. ӯ ҳақ аст. ӯ меҳмоне аст ки бехабар бар хонаи дохил мешавад, мақому мансабро ба дигарон медиҳад. инсонро аз сарваташ ҷудо мекунад, ҷисмро аз ҳаракат боз медорад, гарданкашонро гардан мезанад, дӯстонро ҷудо мекунад, фарёдҳоро хомӯш мекунад, барномаҳо ва барномарезиҳоро ба ҳам мезанад, зургӯӣ ва ситамҳоро поён медиҳад. марг ҳақиқате аст ки аз он мегурезем. шарбатест ки таъми онро гунаҳкорон ва фармонбардорон чашиданд. косаест ки аз он паёнбарамон ва тамоми паёнбарон ва авлиёҳо нӯшидаанд. марг ҳақиқатест ки наметавонем онро нодида бигирем ва аз он фирор кунем. аллоҳ ҷалла ҷалалуҳу дар қуръони карими худ мефармояд: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.